Додситонии кулли Тоҷикистон тафтиши парвандаи Саид Қиёмиддини Ғозӣ як рӯҳони шинохтаи солҳои 1990-ро ба анҷом расонидааст. Моҳи ноябри соли гузашта дар Санкт-Петербурги Русия боздошт ва ба Тоҷикистон истирдод шуд. Дар хулосаҳои тафтишот гуфта мешавад, ки Саид Қиёмиддини Ғозӣ 66 сола ва барангехтани кинаву адовати милливу мазҳабӣ, узвият дар ҳизби экстремистиву террористӣ ва кӯмаку маблағгузории терроризм гумонбар мешавад. Як манбаъ дар сохторҳои тафтишотӣ рӯзи 14 май дар суҳбат ба радиозодӣ гуфт, тафтиши парвандаи ӯ пурра анҷом ёфтааст ва ба зудӣ барои баррасӣ ба додгоҳ ирсол мешавад. Ба гуфтаи ин манбаъ, дар ҷараёни боздошташ, ки 6 моҳ идома дошт, Саид Қиёмиддини Ғозӣ бо тафтишот ҳамкорӣ кардааст. Аз ин рӯ додгоҳ бояд ҳамкориву иқрор шуданаш ба иттиҳомотро ҳангоми эълони ҳукм ба эътибор бигирад. Аммо ин манбаъ ҷузъиёти ҳамкории Саид Қиёмиддини Ғозӣ бо тафтишотро шарҳ надод. Пайвандонаш қаблан гуфта буданд, ки аз ҷузъиёти иттиҳоми эълоншуда алайҳи ӯ хабар надоранд. Ба гуфтаи наздиконаш, Қиёмиддин Ғозиев моҳи ноябр, замоне ки тариқи Истанбул аз Эрон ба Русия бармегашт, аз ҷониби нирӯҳои амнияти Русия дар шаҳри Санкт-Петербург боздошт шуда ба Тоҷикистон истирдод шуд. Анҷоми тафтиши парвандаи ин рӯҳонӣ дар ҳолест, ки 2 рӯзи пеш президент Эмомалӣ Раҳмон дар як мулоқоташ бо аҳли ҷомеаи кишвар зимни интиқод аз ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон ва пайравии ин ҳизби мамнӯъ аз мазҳаби шиа ба қазияи Саид Қиёмиддини Ғозӣ ҳам ҷудогона муроҷиат кард. Қиёмиддини Ғозӣ охири соли гузашта боздошт ва ҳоло дар СИЗОи рақами 1 шаҳр Душанбе нигаҳдорӣ мешавад. Солҳои оғози ҷанги шаҳрвандии Тоҷикистон яке аз муҷриҳои майдони шаҳидон, тарафдорони мухолифин буд ва ба ӯ унвони ғайрасмии генерали мардумӣ ҳам доданд. Баъди шурӯъи ҷанг ба Афғонистон паноҳанда шуда дар ҳайати эҳтиётии нирӯҳои мухолифини тоҷик фаъолият кард. Бо имзои сӯзишномаи сулҳ Саид Қиёмиддини Ғозӣ ба ватан баргашта узви зеркомиссияи ҳуқуқии комиссияи ҳуштии миллӣ буд. То қатъи фаъолияти комиссияи ҳуштии миллӣ дар ин вазифа кор кард ва барои хидматаш дар татбиқи сӯзишномаи сулҳ аз ҳукумати Тоҷикистон бо ордени шараф қадрдонӣ шудааст. Дар тахминан 15 соли охир ӯ бештар дар хориҷи Тоҷикистон, эҳтимолан дар Русия ву Эрон зиста, гардонандаи як вебсайт ба забони тоҷикан буд, ки дар масоили динӣ матолиб нашр мекард. Ба иттилои дигар, ӯ дар шаҳри Санкт-Петербург тиҷорате ҳам роҳандозӣ карда буд.